дар солҳои охир афзоиши назарраси таваҷҷӯҳ ба сайёҳии варзишӣ мушоҳида мешавад. Ин раванд бо тағйири афзалиятҳои истеъмолкунандагон ва майли афзоянда ба истироҳати фаъол алоқаманд аст. сайёҳон дигар қаноат намекунанд ки танҳо манзараҳоро тамошо кунанд ё дар меҳмонхонаҳо истироҳат намоянд. онҳо мехоҳанд худро санҷанд, адреналин эҳсос кунанд ва аз ғалаба бар монеаҳои табиӣ лаззат баранд. аммо бо вуҷуди маъруфияти ин намуди фароғат, мушкилоти ҷиддии омезиш ёфтани мафҳумҳои сайёҳии варзишӣ ва хатсайрҳои сайёҳӣ вуҷуд доранд. ин омезиш метавонад ба фаҳмиши нодуруст миёни тамошобинон ва сайёҳон оварда расонад ва дар натиҷа хатарҳои эҳтимолӣ ё ҳатто ҳодисаҳои ногуворро зиёд кунад. муҳим аст ки ин ду самтро ба таври дақиқ ва ошкор ҷудо кунем, то бехатарии иштирокчиён ҳамеша дар ҷои аввал бошад ва сифати хизматрасониҳои сайёҳӣ ба сатҳи байналмилалӣ баробар шавад. барои фаҳмидани фарқияти куллии ин ду самт бояд аввал ба таърифҳои расмии байналмилалӣ диққат диҳем ва баъдан ба амалияи воқеӣ дар тоҷикистон назар афканем. сайёҳии варзишӣ ё ба истилоҳи англисӣ Adventure Active Tourism намуде аз сайёҳат аст ки дар он фаъолияти ҷисмонӣ, адреналин ва озмоиши ҳақиқӣ дар маркази таваҷҷӯҳ қарор доранд. созмони умумии ҷаҳонии сайёҳӣ ва ассотсиатсияи байналмилалии сайёҳии варзишӣ ин намудро ҳамчун фаъолияте муайян мекунанд ки ҳадди аққал ду унсури асосиро дар бар мегирад: фаъолияти ҷисмонӣ бо дараҷаҳои сабук, миёна то баланд, муносибати мустақим бо муҳити табиӣ ва паси сар кардани садди муайян. яъне сайёҳ на фақат тамошо, балки барои ин талош низ мекунад ва аз ғалаба нерӯи тоза мегирад. баръакс, хатсайрҳои сайёҳии фарҳангӣ, таърихӣ ва истироҳатӣ асосан ба тамошои оромона, омӯзишу шиносоӣ бо ошхонаи миллӣ ва меҳмоннавозии миллӣ тамаркуз мекунанд. дар ин намуд фаъолияти ҷисмонӣ ҳамчун пуркунандаи сабук ҳисоб меёбад ва ҳадафи асосияш истироҳати равонӣ ва шиносоӣ бо мероси миллӣ аст. фарқиятҳо дар ҳамаи ҷанбаҳои сафар зоҳир мешаванд ва онҳо комилан муҳим мебошанд. дар хатсайрҳои сайёҳии оддӣ гурӯҳ бо нақлиёти бароҳат то нуқтаи асосӣ мерасанд. пиёдагардии кӯтоҳ ва ором анҷом медиҳанд, одатан аз 3 то 6 километр. дар бораи фарҳангу таърихи макон нақлу ривоят мешунаванд, хӯроки миллӣ тановул мекунанд, суруду мусиқӣ мешунаванд ё замзама мекунанд ва бо суҳбатҳои самимию аксуннаворгирӣ бармегарданд. ин намуд барои оилаҳо бо кӯдакон, наврасону ҷавонон, калонсолон ва онҳои мувофиқ аст ки мехоҳанд аз шуру ғавғои шаҳр дур шаванд ва оромӣ пайдо кунанд. дар сайёҳии варзишӣ бошад, сафар аз аввал то охир чун фаъолияти ҷиддӣ ва озмоиши ҳақиқӣ роҳандозӣ мешавад. инҷо масофаҳои тӯлонӣ аз 10 то 20 километр дар як рӯз, баргирифти баландии зиёд аз 500 то зиёда аз 1500 метр ва ё баръакс дар як рӯз, убур аз дарёҳои сард, ҷаҳиш аз сангҳои лағжонак, ба ҳисобгирии вақти гузаштани сайёҳат, сарфи калория ва нишондиҳандаҳои набзи дил, либосу пойафзол ва таҷҳизоти махсуси лозима мувофиқ ба сайёҳати варзишӣ ва ғайра мавқеи марказӣ доранд. ин намуд барои ҷавонони ҷасур ва варзишгарони мувофиқ аст ки мехоҳанд худ ва табиатро аз нав кашф кунанд ва эҳсоси қаҳрамонӣ пайдо намоянд. барои исботи ин фарқият биёед ба мисолҳои барҷаста нигарем ки дар як минтақа ҳам тавофути куллӣ мушоҳида мешавад. масалан, имкон аст ба ҳамон як минтақа ду хатсайр, хатсайри сайёҳии шиносоӣ гастрономӣ ва хатсайри сайёҳии варзишии пиёдагардӣ ташкил карда шавад.
дар хатсайри сайёҳии шиносоии гастрономӣ гурӯҳ бо нақлиёт ба минтақаи сайёҳӣ меояд, каме пиёдагардӣ карда манзараҳои атрофро тамошо мекунанд, ба истироҳату фароғат машғул мешаванд, дастаҷамъона таҷрибаи як хӯроки миллӣ тайёр карданро пайдо намуда тановул мекунанд ва бо эҳсоси оромию рӯҳияи тоза бармегарданд. ҳадаф инҷо танҳо меҳмоннавозӣ ва тамошои манзараҳои зебои табиат аст, бо иловаи пиёдагардии сабук. аммо агар ҳамин минтақаро ҳамчун сайёҳати варзишии пиёдагардӣ роҳандозӣ кунем, ҳама чиз комилан дигар мешавад. интихоби роҳҳои душвор бо садду монеаҳои гуногун, ҳатто агар ин роҳ фаротар аз минтақаи сайёҳӣ бошад. озмоиши нерӯ ва ҷасорат ки як навъ рақобатро байни иштирокчиён ба вуҷуд меорад. нишондодҳои масофа, суръат ва баландию пастӣ. таваҷҷӯҳ инҷо аз тамошои манзараҳои атроф ва меҳмоннавозӣ дида бештар ба чӣ тавр ҳаракат ва чӣ гуна монеаҳоро убур кардан равона мешавад. ҳатто ҳамон як роҳ, яъне расидан ба макони сайёҳӣ, ҳоло чун озмоиши ҷисмонӣ ва ғалаба бар худ эҳсос мешавад, на истироҳати ором. мисоли дигари равшан, сайёҳати варзишии кӯҳнавардии машҳури Everest Base Camp дар Непал. ин сайёҳати 12-16 рӯза аст. 130 километр масофа, зиёда аз 5000 метр баргирифти баландӣ ва баландии ниҳоӣ 5364 метр. сайёҳон ҳар рӯз 6-8 соат пиёда мераванд. дар пойгоҳҳои хурд ва хаймаҳо мемонанд. бо бемории кӯҳӣ мубориза мебаранд. аз GPS роҳҳо истифода мекунанд ва хароҷоти миёна барои як нафар аз 3 то 5000 доллар аст. ин намунаи классикии хатсайри сайёҳии варзишии кӯҳнавардист. баръакс, хатсайри сайёҳати фарҳангӣ ба Катманду ин тамошои маъбадҳо, бозорҳо ва ошхонаи непалӣ аст, ки хароҷоташ 3-4 маротиба камтар мешавад. сайёҳии варзишӣ намудҳои зиёде дорад ва ҳар кадомаш хусусиятҳои хоси худро дар бар мегирад. пиёдагардӣ, роҳгардии шимолӣ, қайқронии обӣ, бодбонӣ, аспсаворӣ, велосайёҳӣ, мотосайёҳӣ, автосайёҳӣ, ғорнавардӣ, лижаронӣ, кӯҳнавардӣ ва ҳавонавардӣ. ҳатто барои намудҳои сабуктараш, пиёдагардӣ ва сайёҳии кӯҳӣ дар Тоҷикистон, хатсайрҳои касбӣ ва роҳандозишуда хеле каманд. масалан, хатсайр ба кӯлҳои Ҳафткӯл, Марғузор ё Аловуддин, дар кӯҳҳои Фон ё кӯҳнавардӣ ба қуллаи Исмоили Сомонӣ, баландияш 7495 метр аз сатҳи баҳр вуҷуд доранд, вале аксари онҳо аз ҷониби ширкатҳои хориҷӣ ё роҳбаладони инфиродӣ ташкил карда мешаванд. мисоли равшани дигар ин фатҳи дуюмин қуллаи баландтарини Тоҷикистон, Абуалӣ ибни Сино, баландияш 7134 метр аз сатҳи баҳр аст, ки то ҳанӯз кӯҳнавардони олам бо сарфи 3,5 то 4000 доллар аз тарафи ҷумҳурии Қирғизистон ба фатҳи он меоянд, ҳарчанд қисмати ҷанубӣ ва худи қулла дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. ҳоло диққати асосӣ ба самти тарғиби фарҳанг, таърих, ҳунарҳои мардумӣ ва хатсайрҳои якрӯза равона шудааст. ин албатта хеле хуб аст ва ба рушди сайёҳӣ мусоидат мекунад, вале дар бораи иқтидори бузурги сайёҳатҳои варзишии велосайёҳӣ, ҳавонавардӣ, ғорнавардӣ, лижаронӣ, кӯҳию кӯҳнавардии кишвар, ки дар стратегияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 таъкид шудааст, ба монанди кӯҳҳои Помир, Фон, Зарафшон ва Ҳисор набояд фаромӯш кард. ин кӯҳҳо аз лиҳози зебоӣ ва душворӣ аз Алпҳо, Андӣ ва Ҳимолой камӣ надоранд ва метавонанд садҳо ҳазор сайёҳони дӯстдори ин намудро аз тамоми ҷаҳон ҷалб кунанд.
ин иқтидор бояд ҳаматарафа рушд дода шавад, зеро аҳамияти сайёҳии варзишӣ ба иқтисодиёти давлат хеле бузург аст. биёед ба рақамҳои воқеӣ нигоҳ кунем. бозори ҷаҳонии сайёҳии варзишӣ дар соли 2024 тақрибан 406 миллиард доллари амрикоӣ арзёбӣ шудааст ва то соли 2030 бо суръати миёнаи солонаи 16.8% афзоиш ёфта ба 109 триллион доллар мерасад. баъзе манбаъҳо рақамҳои ҳатто баландтарро нишон медиҳанд. аз 896 миллиард дар соли 2025 то 1682 триллион то соли 2032. ин афзоиш аз он шаҳодат медиҳад ки дар хатсайрҳои сайёҳии варзишӣ сайёҳон ба ҳисоби миёна 2-3 маротиба бештар аз хатсайрҳои сайёҳии фарҳангӣ, таърихӣ ва гастрономӣ хароҷот мекунанд. дар ҳамин ҳол ба ҷумҳурии Тоҷикистон дар 9 моҳи соли 2025 қариб 1.2 миллион нафар сайёҳи хориҷӣ ташриф овардааст ки ин дар нисбат ба соли гузашта қариб 34% афзоиш ёфтааст. аммо тавре мушоҳида карда мешавад, қисми зиёди ин сайёҳон ҳанӯз ҳам ба хатсайрҳои фарҳангӣ ва таърихӣ рост меоянд. агар мо сайёҳии варзиширо дуруст рушд диҳем, бо хатсайрҳои дар сатҳи касбӣ роҳандозӣ шуда, дараҷаҳои душворӣ, маслиҳатҳои бехатарӣ, инфраструктураи хуб ташаккулёфта ва таблиғот метавонем то соли 2030 ба ҳадафи 2,5 миллион нафар сайёҳ ва миллионҳо доллар даромад аз ҳисоби соҳаи сайёҳӣ ноил шавем. сайёҳии варзишӣ ин сайёҳати якрӯза нест, балки маҷмӯи мураккаби фаъолиятҳои ҷисмонӣ аст, ки на ҳар кас тавони дар он иштирок карданро дорад. барои чунин сафарҳо тайёрии ҷисмонии пешакӣ, таҷҳизоти махсус ва дониши бехатарӣ ҳатмӣ мебошад. ҳамаи ҷузъиёт бояд дақиқ ҳисоб карда шаванд, зеро онҳо барои кафолати бехатарӣ заруранд. ва ин ҳама дар ҳоле аст, ки мо ҳанӯз ҳам фарқи хатсайри сайёҳии оддиро аз сайёҳии варзишӣ дуруст фаҳмида натавонистаем. дар аксари мавридҳо роҳҳои душвору ҳамчун хатсайри сабук нишон медиҳанд, ки ин метавонад сайёҳони бетаҷрибаро дар хатар гузорад. хулоса, фарқияти сайёҳии варзишӣ аз хатсайрҳои сайёҳӣ дар ҳадаф, услуб ва дараҷаи масъулият аст. аввалӣ барои озмоишҳои ҷисмонӣ ва рушди малакаҳои шахсӣ ва дуюмӣ бошад барои истироҳат ва шиносоӣ бо фарҳанг ва таърих. тоҷикистон иқтидори беҳамто барои сайёҳии варзишӣ дорад, ки метавонад на ба мисли Непал ва Швейтсария, балки аз он ҳам беҳтар садҳо миллион доллар ба иқтисодиёт даромад биёрад. барои ин бояд хатсайрҳои варзиширо бо стандартҳои ҷаҳонӣ аз қабили GPS роҳҳо, дараҷаҳои душворӣ ва маслиҳатҳои бехатарӣ ташкил кард. аксарияти таблиғоти ҳозира ба фарҳангу таърих равона шудааст, ки ин албатта хуб аст, аммо нодида гирифтани соҳаи сайёҳии варзишӣ маънои аз даст додани даромади бузургро дорад. рушди мутавозии ҳарду самт калиди муваффақияти соҳаи сайёҳӣ дар Тоҷикистон мебошад. танҳо бо ҷудо кардани ин ду мафҳум мо метавонем бехатариро таъмин кунем ва сайёҳони ҷаҳонро ба кишвари кӯҳҳои Тоҷикистон ҷалб намоем.